Дӯстои азизи гиромӣ, баъди кори ҳашари обкашӣ ина Ҳамид дӯсту бародари мо бо машғул мешава барои ҳамо таҷҳизотҳое ки ба мо дар кор мешаванд. Мақсади бочкаш барои филтр кардан, обпоккунак сохтааст. Инаи зоғнул ё ки мегем каноч, ира инами ҳозир дар 15 минута сохташ каноч. Ай рисори чияниё, Ҳамид? Рисори 53 ам ба фикрам. Рисори газ 53 ина иша сохтан. Вообще дигар рисораёша намедонам. Ишам бояд ки каноч сохта шава. И каночи сохтагӣ худаш ҳамарӯза моро кор метаҳад. Як камтар камбудӣ дар дастакш дора, ҳозир туғриш мекунад. Ҳамид бачаи хуби хубай, ана кафшергари хубам аст, оҳангари хубам аст. Баъд байди зур мегава, не ки хаёли бад мега ӯ байдора, байдора баъд насиб думразаниша қати байдош, баъд ягон спецнавор мешава, баъд барои шуморо пешкаш мекунем. Ҳамон ҷои гуфтагиша сос кай? Имрӯзаша кор тамом, бо фароғат мекунем. Фароғат хидом найкаяй? Айшун то бомдод. Айхуфтан. Айхуфтан то бомдод. Айхуфтан то бомдод. Фароғат мекунем. Фароғат мекунем. Тамом. Бо мегӯянд ки байни корда хардам мегирем кам-кам. Хардамаш акам як мегӯю мехези бо корта кардан. Рост мегӯӣ.